салом бародарон, хуш омадед ба канал. дирӯз чандин бозии ҷолиб баргузор шуд, аммо мо барои YouTube танҳо 3 бозии воқеан топро интихоб кардем. ҳамин 3 охириро мо ҳамин ҷо муфассал таҳлил мекунем ки дар куҷо мушкилӣ доштанд, чаро чунин натиҷа шуд ва сабабаш чист ки як даста мағлуб гашт. Аммо дигар бозиҳо низ кам аҳамият надоштанд. Барои он ки аз таҳлил ва муҳокимаи онҳо дур намонед, ҳатман ба канали телеграми ман гузаред. дар он ҷо мо ҳамаи дигар охириҳоро якҷо дида баҳс мекунем, фикрҳои худро мегӯем ва натиҷаҳоро таҳлил мекунем. ҳамин тавр имрӯз дар YouTube мо 3 бозии асосиро то ҷузъиёт баррасӣ мекунем, вале барои ҳамаи чизҳои дигар телеграмро фаромӯш накунед. ҳоло бошад, биёед аз ҳамин 3 бозии топ оғоз кунем ва бубинем ки аслан чӣ шуд. хуб дӯстон, Челси боз як шикасти дигар дид. мағлубияти хонагӣ аз Брайтон бо ҳисоби 1-3 аллакай сеюмин дар моҳи сентябр аст. ин дигар на танҳо як силсилаи бад, балки буҳрони ҷиддист. ҳамаи чиз хуб оғоз шуд. Энсо Фернандес гол зад. кабудҳо бозиро зери назорат доштанд ва ба назар мерасид ки ин ҳамон имконият аст ки вазъро тағйир диҳад. аммо баъдан ҳамаи чиз вайрон шуд. дар дақиқаҳои 53 Чалоба корти сурхи рост гирифт ва сохтори тамоми даста хароб шуд. бозӣ дар ақаллият дастаи Марескаро шикаст. аввал Велбек ҳисобро баробар кард, баъд Де Кейпер гол зад ва дар замони изофӣ Велбек боз як голи дигар зад. ҳисоб 3-1 ва Стенфорд Бриҷ бозингарони худро бо шикасти сахт гусел кард. мушкилӣ дар куҷост? мушкилӣ системавист. дар ихтиёри Мареска ҳайати лозимӣ барои мубориза бо сатҳи баланд нест. пас аз осеб дидани Колвил, роҳбарият дар марказ ҳимоятгарро харидорӣ накард. Чалоба монд, ҷавонҳо мисли Хатто ва Ачемпонг омаданд, аммо ин сатҳи даҳгонаи беҳтарини АПЛ нест. Бадиашвили ва Лавия дар доираи осеб ҳастанд, Фафана берун аст, Палмер ва Делап бозӣ намекунанд. ҳатто варианти заиф мисли Тоси низ нест. дар натиҷа мураббӣ маҷбур аст аз бозингарони нопурра ҳаят созад ва бозӣ паси бозӣ мағлуб шавад. бале, Марескаро метавон барои ивазҳо ё эҳтиёткорияш баъди гол танқид кард, аммо асли масъала дар ин нест. чӣ гуна метавонад ягон мураббӣ мӯъҷиза кунад вақте ки дар маркази дифоаш Чалоба меистад? ҳар як Конте ё ин ки Тухел вақте ки дар Челси буданд бозингарони сатҳи ҷаҳонӣ доштанд. Чех, Терри, Банучи, Келини. дар Челси бошад интихоби воқеӣ нест айни замон. ин вазъ ба фазои дохилии даста таъсири манфӣ мерасонад. худи Мареска асабонӣ аст. асабоният ба бозингарони ҷавон мегузарад. онҳо ба ҷои рушд ба таҳлука меафтанд. дар ҳамин ҳол роҳбарият гӯё интизор аст ки тамоми масъулиятро бар гардани мураббӣ андозад. дар подкастҳо аллакай мешунавем мол роҳбарият аз гуфтаҳои ӯ розӣ нест, аммо биёед рост бигӯем. агар дар тобистон мураббӣ танҳо як ҳимоятгар хост ва ба ӯ гуфтанд мо ба ин ҳаят бовар дорем, пас гунаҳгор дар ин ҷо кист? шикаст аз Брайтон рамзӣ аст. аввал зеро Челси боз дар хона мағлуб шуд. дуюм зеро система пас аз як хориҷ шудан пурра шикаст. ин нишондиҳандаи ноустувории куллӣ аст. ва саввум зеро пеш дар ҷадвал бозиҳои осон нест. Бенфикаи Маурино, баъдан Ливерпул. савол ин аст, оё Мареска бо чунин ҳолат то баҳор дар Челси боқӣ мемонад ё ин ки не? манфиати ҳақиқӣ дар ҳамин аст. Марескаро метавон танқид кард, аммо ӯро ба зери фишори беадолатона андохтанд. ӯ мавсими гузашта вазифаҳоро иҷро кард. ҳоло бошад маҷбур аст мисли мураббии дастаи ҷавонҳо бозингарони хомро омода кунад. савол ин нест ки оё ӯ бояд барканор шавад ё ин ки не. савол дар он аст ки кадом мураббӣ метавонад бо чунин ҳайати дифоъ ки аз ҷавонони соли таваллудашон 2006 иборат аст натиҷа оварад дар АПЛ. хулоса, Челси дар кӯчаи бумбастист. даста бесохтор, беҳаяти пурра ва бебоварӣ аст. Мареска шояд иштибоҳ кунад, аммо ӯ ҷодугар нест. Брайтон бошад корашро дуруст кард, аз сустии рақиб истифода бурд ва бо ҳақ ғолиб шуд. хуб дӯстон, ҳамин ҷо аввалин зарбаи ҷиддии давраи нави Арне Слот омад. Ливерпул аз Кристал Пэлас бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуд ва муҳим на он аст ки натиҷа чӣ гуна буд, балки чӣ тавр ин бозӣ ҳамаи нуқсонҳоро рӯи об баровард. мағлубият ҳамеша сахт мерасад, аммо вақте ки даста бо 7 ғалаба пай дар пай мерафт ва ногаҳон дар Селхис Парк меафтад, ин аломати хатар аст ва на танҳо аломат, балки як ишораи равшан. Ливерпул ҳоло норасост. он пирӯзиҳои аввал бештар ба лаҳзаҳои
инфиродӣ ва ба ҳимояи Алисон, яъне сейфҳои Алиса вобастагӣ доштанд. Дар бозӣ бо Кристал Пэлас бошад, бахт аз онҳо рӯй гардон. Агар рӯ ба рӯ бигӯем, уқобҳо бозиро хеле сахт оғоз карданд. Исмаил Сар аллакай дар дақиқаи нуҳум ҳисобро кушод ва дар қисми аввал метавонистанд Ливерпулро 3 голи дигар зананд. Кор ба охир мерасид ба ҳамин, вале истифода накарданд моментҳои худро. Баъд бозӣ дигаргун шуд. Кеза аз иваз ба майдон омад, бозам нишон дод ки метавонад вазъро тағйир диҳад ва дар дақиқаи 87 ҳисобро баробар кард. Вале ҳама фикр карданд ки мусовӣ мешавад, аммо Никетия дар дақиқаи 97 зарбаи ҳалкунанда зад. Бозӣ чӣ дида шуд дар бозӣ? Ливерпул ҷисмонӣ наметавонад тамоми бозиро нигоҳ дорад. Слот мехоҳад даста бо прессинги баланд бозӣ кунад, аммо сохтор ҳоло омода нест. Қанотҳо холӣ мемонанд, марказ осебпазир аст ва агар Алисон мӯъҷиза накунад, ҳамаи чиз мешиканад. Флориан Виртс 136 миллион евро, 6 бозӣ, 0 гол, 0 ассист. Барои чунин бозингар ва чунин маблағ фиаско. Хандаовар аст ки ҳама бештар ба хариди Экитеки шубҳа мекарданд, аммо маҳз ӯ зуд ба система ворид шуд ва даҳони ҳамаи хейтонҳоро маҳкам кард. Федерико Кеза бошад ягона равшании ҳақиқӣ аст. 2 гол, 2 пас дар оғози мавсим ва ин аз бозингаре ки тамоми мавсими гузашта ҳамагӣ 2 гол зада буд. Аммо танҳо бо ҷодугарии Кеза дастаи калон намесозанд. Виртсо ҳоло пурра хат задан барвақт аст. Бале ин як ҳодисаи маъмулии бозингарони немисӣ аст. Гётсе, Вернер, Хаверс, ҳоло Виртс. ҳамаи онҳо дар ҷавонӣ ситора буданд, баъд мушкилӣ пайдо карданд дар Премер-лигаи Англия. Аммо истеъдодаш ҷой дорад, танҳо ба система ҳанӯз наафтодааст. Акнун саволи асосӣ: Ливерпул куҷо кард ҳамон сифати ҳақиқии худро? Ҳоло фақат номҳо ҳастанд. ғалабҳо аксар дар дақиқаҳои охир бо азоб меомаданд ва вақте ки сеҳри дақиқаи 90 кор накард, фавран шикаст хӯрданд. Кристал Пэлас бошад ҳақиқатан қаҳрамон шуд. Онҳо бо ҳарорат ҷангиданд, бештар аз ҳариф буданд ва охир ҳам корро анҷом доданд. Барои онҳо ин дуввумин бор аст ки Ливерпулро дар як мавсим боз медоранд ва ин даста воқеан ҷои худро дар боло нишон медиҳад. Оё метавонанд то охир тоб оваранд? Яъне Кристал Пэлас шояд фишори Еврокубокҳо онҳоро дар охир заиф кунад, аммо ҳоло як дастаи зиндаву ҷангӣ ҳастанд ки ҳатто аз Ливерпул наметарсанд. Ливерпул бошад бояд ин мағлубиятро ҳамчун души сард қабул кунад. Даста ҳоло нурасоз, Слот кори зиёд дорад, сохтор сохтанд, дифоъро мустаҳкам карданд, бозингарони гаронро ба система мувофиқ карданд. Ҳоло бошад ҳамаи чиз бар номи калон ва Алисон ҷон мебарояд. Хулоса, Кристал Пэлас сазовори ғалаба кард. Ливерпул бошад нахустин бор мағлуб шуд ва шояд ҳамин беҳтарин дору бошад. Хаёли дастаи мағлуб нашаванда дигар шикаст. Дар пеш Галатасарай, баъд Челси, баъд Юнайтед. Ана дар он бозиҳо мебинем ки оё ин Ливерпули нав ҳақиқатан омода аст ё ин ки не. Хуб дӯстон, дерби Мадрид паси сар шуд ва ростӣ ин бозӣ аҷиб буд. Реал ба Метрополитано омад. Ҳама фикр мекарданд ки ин вохӯрӣ сахт мешавад, аммо ҳисоб 5-2. Ростӣ кам кас чунин натиҷаро интизор буд. Барои дастаи Хаби Алонсо ин аввалин санҷиши ҷиддӣ дар мавсим буд ва бо шикасти калон анҷом ёфт. Ман онрӯз пеш аз бозӣ мегуфтам, Реал то ҳол бо ҳарифони воқеан қавӣ рӯбарӯ нашуда буд. Бале, пирӯзиҳо бар дастаҳои миёнаи ҷадвал зебо ба назар мерасанд. 7 ғалаба пай дар пай низ дар омор таъсирбахш аст. Аммо дерби бо Атлетико сатҳи дигар аст. Инҷо ҳар як метри майдон ҷанг аст ва дар ҳамин ҷанг Реал омода набуд. Дар қисми аввал бозӣ монанди рақобати баробар менамуд. Мбаппе гол зад, Гулер паси голӣ дод ва худ ҳам гол зад. Винисиус низ худро нишон дод. Ҳамаи чиз хуб менамуд, аммо бо чашм дида мешуд ки Атлетико бозиро идора мекунад. Онҳо хашмтарин буданд, муборизаҳоро мебурданд ва муҳимаш нақша доштанд. Агар Реал ба илҳом такя мекард, Атлетико бо сохтор бозӣ мекард ва дар қисми дуюм ин фарқият равшан шуд. Қаҳрамони асосии бозӣ Хулиан Алварес шуд. Пеналтиро оромона зад, баъд як зарбаи ҷаримавӣ зебоиро иҷро намуд. Вале муҳимаш на танҳо голҳост. Маро бештар он лаҳза таассурот дод ки вақте ӯро дар назди хати ҷарима аз по афтонидан, ӯ ба замин афтода нашуд. Вақти доварро нагирифт, фавран хесту бозиро идома дод. Ин аст рӯҳия, ин аст энергия. Ӯ мисли як муши заводӣ буд ки қатъ намешавад ва дар баробари ин томи Арсенали бозингари сатҳи олӣ дар пояш буд. Аммо агар ба Реал нигоҳ кунем, ҷисмонӣ тоб наоварданд. Мисли он буд ки наврасон бо
мардҳо мебозанд. Атлетико онҳоро дар ҳар як мубориза зер мекарданд. Мбаппе ва Винисиус бештар дар фазои холӣ қавиянд, аммо вақте ки Симеоне қанотҳоро баст ва фишори дифоъро баланд кард, онҳо гум шуданд. Винисиус ҳатто асабонӣ шуд, бо довар баҳс мекард, тӯбро мепартофт. ҳама чиз мисли бадтарин лаҳзаҳои гузашта аст. Муҳимтарин чиз ин аст, аз нав сохтани даста дар 1-2 моҳ номумкин аст. Алонсо бо ғояҳо ва нерӯ омад, аммо сохтани дастаи нав вақт мехоҳад. бале, тағйиротҳои хуб ҳастанд, бозигарон илҳом гирифтанд, аммо то сатҳи олӣ ҳанӯз роҳ аст. Ин шикаст бояд мухлисони Реалро ба воқеият баргардонад. ҷодугарӣ нест, солҳо ва кори зиёд лозим аст. Инчунин як нуқтаи таърихӣ. Атлетико баъди 10 сол бори аввал Реалро бо 3 гол фарқият шикаст дод. бори охир дар соли 2015 буд 4-0. аз он вақт то ҳоло Реал вазъро идора мекард, аммо акнун мувозинат тағйир ёфт. ин пирӯзии Симеоне на танҳо аз ҷиҳати ҷадвал муҳим аст, балки аз ҷиҳати рӯя низ. Атлетико нишон дод ки метавонад на танҳо дифоъ кунад, балки клубҳои бузургро шикаст диҳад. боз як рақам бардорон. аллакай 6 бозӣ пайдарпай дар Ла Лига Реал наметавонад Атлетикоро мағлуб кунад. бори охир дар сентябри соли 2022 пирӯз шуда буданд. аз он вақт танҳо шикаст ва мусовӣ. ин нишон медиҳад ки Симеоне калиди бозӣ бар зидди Реалро ёфтааст, вале Алонсо то ҳол ҷавоб надорад. Гризман низ кори худро кард, ба иваз баромад ва голи панҷумро зад. барои ӯ ин аввалин гол дар мавсим аст ва ин гол 199-ум дар карьераш бо Атлетико шуд. ӯ ба голи 200-ум наздик аст ва рамзӣ аст ки ин рақамро маҳз бар зидди Реал наздик кард. агар ба омор назар кунем, Реал дар як сол дуюм маротиба 5 гол хӯрд. бори аввал дар январ аз Барселона 5-2 дар Суперкубок буд. барои клубе ки бо тартиб ва устувории худ машҳур буд, ин хеле хатарнок аст. дар асри 21 боре нашуда буд ки дар як сол 2 бор 5 гол хӯранд. хатари асосӣ ин аст ки Реал нақшаи дуюм надошт. ҳамин ки Атлетико бозиро зери назорат гирифт, Реал парешон шуд. ҳамаи чиз ба эҷодиёти ситорагон вобаста буд, аммо дар сатҳи баланд фақат бо ин роҳ ғалаба кардан ғайриимкон аст. хулоса, Реал ҳоло дар ибтидои роҳ аст. барои Алонсо кори бузург дар пеш аст. ин шикаст дарсест ки фоида меёрад, аммо барои мухлисон як души сард. то даста норасос интизори ҳукмронӣ барвақт аст. Атлетико бошад корномаи олӣ нишон дод. рӯҳия, сохтор ва муҳимтар аз ҳама исбот кард ки дар Мадрид дастае ҳаст ки метавонад Реалро шикаст диҳад ва ин боз интригаро ба Ла Лига баргардонд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайр бардорон дар паноҳи Аллоҳ.